мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва муассисаи давлатии телевизиони сафина тақдим мекунанд дуюмин фестивалозмуни телевизионии шаҳри ман. фестивалозмуни телевизионии шаҳри ман достони фарогири иқдомҳои наҷиби шаҳрдорӣ ва таҷассумгари дастовардҳои шаҳри душанбе дар замони истиқлол. хоҳишмандон метавонанд бо барномаву филмҳои телевизионие ки ба мавзӯи пойтахти азизамон шаҳри душанбе бахшида шудааст дар ин фестивалозмун аз рӯи номинаҳои зерин иштирок кунанд: беҳтарин филм дар мавзӯи шаҳрсозӣ, беҳтарин филм дар мавзӯи хизматрасонӣ, беҳтарин филм дар мавзӯи рушди маориф, беҳтарин филм дар мавзӯи рушди тандурустӣ, беҳтарин филм дар мавзӯи иҷтимоъ, беҳтарин филм дар мавзӯи иқтисодиёт, беҳтарин филм дар мавзӯи рушди фарҳанг, беҳтарин филм дар мавзӯи рушди варзиш, беҳтарин филм дар мавзӯи рушди сайёҳӣ. маҳсули эҷоди худро ба муассисаи давлатии телевизиони сафина воқеъ дар шаҳри душанбе кӯчаи беҳзод 25 равон кунед. душанбе, шаҳри ман, шаҳри орзуҳои наҷиб ва арзандаи ҳама гуна ситоиш.